тамошабино ма чӣ хел суханои шуморо дар замин бимонам. ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи комментариётон ки рӯзи гузашта дар қиссаи мо навистен. имрӯз давоми қиссаро нақл мекунем, лекин пеш аз қиссамона нақл кардан ман ба шумо гуфтаниҳо дорам. чизе ки шумо дар видео мебинед, пухту пас, харид, уборка, готовка, ҳатто хонае ки ман зиндагӣ мекунам, ай пули фаберликай. шумо худтон шоҳиди зинда будем ки ман ҳамин фаберлик бе ҳеҷ омадагим, бе вложенияи пул, бе ягом расход. шахсоне ки дар гирду атрофи шумо ҳано фаберлика пас мезананд, апау харома шумо да чӣ мегум? дар фаберлик танҳо занҳои бақувват, занҳои босабр, бо меҳнат, меҳнатдӯст пешравӣ карда метавонанд. занҳое ки беқувватанд, як умр дар зиндагишон тайёр хӯрда омадагианд ва ё боҳна кофта кор намекунанд. барои чӣ ҳама муваффақ намешавад дар фаберлик? барое ки ҳама сабру тоқати кор кардан надорад, иҷа меҳната талаб мекунад. агар ки шумо имрӯз дар зиндагитон проблема доред ва мехоҳед ки аз проблемаи худтон бироед, ман рақамҳои ватсапи худам мегузорам. метавонед дар директори ман номеро мапурсед, ё ин ки метавонед промои дар ватсапи ман бинависед. ман шумо дар роҳи бизнеса бе ягон вложенияи пул ёд метиҳам. ягом расход намекунӣ, ки пул кор мекунӣ. ҳеҷ кана шумо маҷбур мекунад на забони русӣ дар корай, на диплом, бе ҳеҷи. фақат ай шумо дама чӣ дар корай? телефону интернети шумо ва сабру тоқату мақсади асосии шумо дар зиндагӣ. натарсен, дар ягом ҳолат натарсен. то он розе ки шумо метарсен, шумо дар зиндагитон пешравӣ карда наметавонед. анаки қиссамона давом метиҳем. ҳангоме ки ман фаҳмидам ки шавҳари ман зан гирифтай, ман занг задам, гуфт ки ҳо ман зан шам. ман ҳечи нагуфтам. ман барое ки ду зане ки дошт ман қачон зиндагӣ кардам, як бори дига хотиррасон мекунам ки вақте ки ман шавҳар кардам, ман намедонистам ки шавҳари ман зан дорад. баъди як сол ман фаҳмидам ки ду зану 7 духтар доштай. лекин дар давоми зиндагӣ то ҳозира муомилаи мо ҳамчун апа ва хоҳари раднояй, мо бениҳоят муомилаи наздик дорем. ман номероша гирифтам, зангш задам ва гуфтам ки агар та ҳамин шавҳари ман дӯст бидорӣ, ман мехоҳам ки ҳамаш аз рӯи шариат шава ва ҳар дуи мо дар ҳамин қишлоқ зиндагӣ кунем. як рӯз ту гӯспандора нигоҳ кун, як рӯз ман нигоҳ мекунам. лекин дар ҷавоб ман чӣ фаҳмидам? ман ранги та қишлоқӣ нестам, ман духтари шаҳрам, ман дар шаҳр зиндагӣ мекунам, ранги та девона нестам ки дар қишлоқ зиндагӣ кунам. хай хитон дига хулосат набуроре, телефон накуштам. хай гуфтам шаҳрӣ боши шаҳрӣ, як ба ма қишлоқӣ. ҳеҷ кор накардам. 10 рӯз замину осмон барои ман торик буд. барои вае не ки шавҳари ман занг гирифта тамошабина, барои оне ки мана оврума паст карда ба як чашм нигоҳ накард. барои чӣ? имрӯз бисёр ҳами мардҳое ки зани бисёр мегиранд, зиндагишона пеш бурда наметавонанд, ай сабабе ки ба як чашм ҳамашон да нигоҳ намекунанд. якташа боло медонанд, якташа поён медонанд, якташа як гапи қабеҳ гап мезананд. агар ки ҳамаи ҳамё ба як чашм нигоҳ кунанд, ай дасти занакҳо ҳечи намебиёяд. мард дар ҷои аввал ролабозӣ мекунад дар зиндагии мо мусалмонҳо.